ҳамакрон ки лоиҳа оғоз шудааст, то имрӯз чӣ теъдод аз сокинон фаро гирифтааст? лоиҳаи мазкур оид ба боло бурдани огоҳии молиявии мардум дар Осиёи марказӣ ва Озарбойҷон кори худро дар Тоҷикистон аз соли 2009 оғоз кард. Мақсади асосии лоиҳа боло бурдани дастрасӣ ба захираҳои молӣ ва тамоми аҳолии Тоҷикистон тариқи рушди инфраструктур ба монанди рушди маълумоти системаи мубодилаи қарзӣ, рушди низоми молумулкигарав, инчунин таълими дурусти мардум ба саводнокии молиявӣ аст. Аз ин рӯ ин лоиҳа барои тамоми аҳолие ки имкони истифода аз хизматрасониҳои молиявиро доранд пешбинӣ шудааст. ба фикри шумо бо боло бурдани фарҳанги огоҳии мардум то куҷо вазъ дар ин ҷода беҳбуд меёбад? дар ҳоли ҳозир таври қайд намудан баланд бурдани огоҳии мардум танҳо яке аз қисматҳои ин лоиҳа аст, аммо аллакай пешравиҳои назаррасе дар ин самт дида мешавад. дар ҳамбастагӣ бо 7 бонки пешбари кишвар ва ташкилоти микроиқтисодӣ мо аллакай ин барномаро дар тамоми манотиқи кишвар паҳн кардем. умедворем ин барнома барои баланд бурдани огоҳии мардум дар бораи фарҳанги қарзгирӣ давоми 2-3 соли ахир мусоидат хоҳад кард. қаблан ҳангоме ки мо таҳқиқотро оғоз кардем, маълум гардид ки қисми зиёди аҳолии Тоҷикистон принсипҳои асосии кори бонкҳоро намедонанд. масалан, чӣ тавр бо институтҳои молӣ ҳамкорӣ кунанд, то кадом андоза онҳо метавонанд аз сармояи худ дар бонкҳои давлатӣ ва дигар ташкилотҳои макроиқтисодӣ фоида ба даст овардаанд. аксари мардум ба муҳтавои шартномаи қарзии худ аҳамият намедиҳанд ва дар бораи ҳуқуқу ӯҳдадориҳои худ дар назди бонкҳо хабар надоранд. қисмати дигар тарзи дуруст сарфа намудани сармояи хонаводагиро намедонанд. дар натиҷа охири моҳ онҳо ҳатто маблағе намеёбанд ки оддитарин чизҳо ба монанди хӯроку пӯшокро бихаранд. аз ин лиҳоз наздик ба 80% пурсидашудаҳо дар Тоҷикистон иброз доштанд ки онҳо зиёд мехоҳанд ки аз ин барнома ки барои боло бурдани сатҳи саводнокиашон пешбинӣ шудааст, танҳо ба хотири пеш бурдани рӯзгор дарс бигиранд. оё пурсиши Бонки ҷаҳонӣ дар заминаи огоҳии мардум дар бораи фарҳанги қарзгирӣ мушаххас кардааст ки чӣ теъдод мардум дар ин замина зарар ё хисорот диданд? то ин дараҷа назарпурсӣ гузаронида нашудааст, аммо маълум гардид ки қисми зиёди одамон қарзро беандеша мегиранд. зимни пурсиш маълум шуд ки қисми зиёди аҳолӣ якбора аз чанд бонк қарз мегиранд ва дар натиҷа ҳангоми пардохти фоизҳои он дар охири моҳ ба мушкилиҳо рӯбаро мешаванд. ин аст ки надоштани саводнокии молӣ, маълумот дар бораи оне ки чӣ тавр метавон аз қарзи гирифта дуруст истифода бурд, ба ин мерасонад ки дигар мардум наметавонад аз бонкҳои дигар қарз бигиранд. Потому что люди не в состоянии рассчитать свои домашние финансы для последующей более ответственного взаимоотношения с банком. лоиҳаи боло бурдани фарҳанги қарзгирӣ миёни сокинон оё дар ҷое, яъне кишваре мавриди истифода қарор гирифтааст ва то куҷо муваффақият доштааст? Программы по финансовой грамотности уже были. барномаи донишҳои молиявӣ аллакай дар Қирғизистон, Озарбойҷон оғоз гардидааст. ҳамчунин мо ин барномаро дар Косово ба анҷом расонидем. аммо фикр мекунам дар Тоҷикистон мо натиҷаҳои назаррастар доштем. мехостам қайд кунам ки дар Тоҷикистон ин барнома махсус бо дар назар дошти хусусиятҳои миллӣ таҳия гардид. дар он аз зарбулмасалу мақолҳои тоҷикӣ низ истифода карда шуд. наворҳои вижа, номҳои хоси тоҷикона низ дар таҳияи барнома ба назар гирифта шуда буд. ҳамчунин мо махсус мушкилотеро ба таҳлил гузоштем ки хоси мардуми тоҷикон аст. ба ҳамин тариқ бо истифода аз таҷрибаҳои минтақавиву ҷаҳонӣ барномаеро пешниҳод намудем ки барои огаҳии молиявии мардуми тоҷик мусоидат намояд. И таким образом, применив глобальную и локальную экспертизу, выработать программу, которая в состоянии удовлетворить интересы таджикского населения.